вазорати энергетикаи Ӯзбекистон ба даъвати Толибон посух дод ва эълон кард, ки Ӯзбекистон интиқоли нерӯи барқро ба Афғонистон барқарор мекунад. қаблан Толибон аз Ӯзбекистон даъват карда буданд, ки бар асоси қарордод кишварашонро бо нерӯи барқ таъмин кунанд. хабар медиҳад Узнюз. ёдовар мешавем, ки иҷрокунандаи вазифаи вазири умури хориҷии Афғонистон дар ҳукумати муваққатии Толибон Амирхон Муттақӣ гуфта буд, ки ба далели қатъи нерӯи барқ аз ҷониби Ӯзбекистон мардум дар кишварашон ба мушкилӣ рӯбарӯ шудаанд. Вай ҳамчунин изҳори умедворӣ кард, ки Ӯзбекистон дар ҳаҷме, ки дар шартномаи басташуда баррасӣ шудааст, интиқоли барқ хоҳад дод. гуфта мешавад, ки аз 25 январ интиқоли нерӯи барқ аз Ӯзбекистон ба Афғонистон аз нав барқарор мешавад. ёдовар мешавем, ки Ӯзбекистон интиқоли нерӯи барқро ба Афғонистон аз 14 январ ба манзури таъмини мардуми Ӯзбекистон бо нерӯи барқи мӯътадил дар пасманзари сардиҳои ғайримуқаррарӣ қатъ кардааст. дар ин бора Ависта Тиҷи хабар медиҳад.